масъулони вазорати тандурустии кишвар гуфтанд беморхонаи истиқлолро ба ҳолати карантинӣ омода карда истоданд. Биноҳои асосии табобатии ин беморхона аз беморон холӣ карда шуда истодааст. Бемороне ки шифо ёфтанд онҳоро рухсат мекунанд ва бемороне ҳам ки бояд табобатро идома бидиҳанд ба дигар беморхонаҳои шаҳр интиқол дода мешаванд. Корҳои поккорӣ ё дезинфексионӣ дар беморхона идома дорад ва шуъбаи қабули беморхона ҳуҷраҳои изоляториро омода кардааст ки дар он даромадгоҳҳо алоҳида ҳастанд ва ҳамчунин либосҳои махсус ва маводҳои доруворие омода карда шудаанд ки нафаре ки ба ҳолати карантинӣ қарор гирифта мешавад бо либосҳои махсус ва доруҳои аз пеш омода карда шуда онҳоро қабул мекунанд. аз худи ҳуҷума аз танпӯш мана ва аз кӯлоҳе ки дар инҷа мана иборат аст либоси махсус гардида шуда барои дар ҳолате ки лозим аст дар вақти ташриф овардани бемориҳое ки ҳозир COVID-19 мегӯянд ё ки коронавирус ба халқ маълум аст, аз ин либос табиб ба бар карда ёрии аввалини худро то анҷом расидан ба ҳамин либос мегардад. дар инҷа дорувориҳо ва маҳсулоти антисептикӣ дар инҷа аст ва он маҳлулҳо доруворӣ ки даркост барои ёрии аввалин ба беморое ки ниёз доранд дар инҷа ҷамъ оварда шуданд. масъулони беморхона гуфтанд аз имрӯз ҳар беморе ки ба шуъбаи қабул муроҷиат мекунад онҳоро вобаста ба навъи бемориашон ба дигар беморхонаҳои шаҳр интиқол медиҳанд. ҳамчунин дар дохили беморхона ҳуҷраҳое муҳайё карда шуданд ки дорои таҷҳизоти тиббӣ мебошанд ва дар ташнобҳои ин ҳуҷраҳо маводҳои дезинфексионӣ ва дастпоккунҳои яккарата гузошта шудаанд. ҳамчунин имрӯз дар дафтари намояндагии Созмони ҷаҳонии беҳдошт дар душанбе як ҳамоиши онлайнӣ баргузор гардид ки дар он табибони чинӣ аз таҷрибаи худ ба ҳамтоёни тоҷикашон қисса карданд. ин мулоқоти онлайниро ки Созмони ҷаҳонии тандурустӣ ва вазорати беҳдошти Тоҷикистон ташкил карданд, дар он ҳамчунин табибони тоҷик ба суолҳои худ дар робита ба пешгирӣ аз олудашавӣ ба коронавирус посух гирифтанд. ҳамаи мо медонем ки чораҳои пешгирикунанда дар кишвари Чин хеле муваффақона анҷом ёфт. бар асоси оморҳои ахир имрӯзҳо ҳеҷ ҳолати сироятёбӣ дар ин кишвар мушоҳида намешавад. ҳоло Чин яке аз кишварҳои амн аз хатари сироятёбӣ ба COVID-19 гуфта мешавад. рӯзи 19 март чунин як суҳбати онлайнӣ дар миёни намояндагони вазоратҳои тандурустии Русияву Тоҷикистон, Узбекистон, Қазоқистон, Қирғизистон, Беларус ва Арманистон ба вазъи сирояти коронавирус дар кишварҳояшон маълумот доданд.